марти 2016 аз ҷанозаи ҳоҷи Умар расо 1 сол гузашт, 1 сол сипара шид ва режими имрӯза фикр кард ки ба бурдани аз байн ҳоҷи Умар ба ин ҳаракат нуқта мемона, хотима мебанда. яки имрӯза шоҳидем ки не хел нашид, рӯз то рӯз мубориза бозам шадидтар алайҳи режими имрӯза ва гуфтанием ки иншоалло ки имрӯз ҷавоное ки мебинем роҳира то ахира иншоалло ки мебаранд ва то ҳадафҳомона мо иншоалло мерасем. ҳадафҳои мо яъне инқилоб кардан дар дохили ватан ва тоҷикистон аст ва имрӯз мо даъват мекунем ҳамаи нафарое ки равшанфикр гуфта хчона муаррифӣ мекунанд, нафарое ки хчона сиёсатмадор гуфта муаррифӣ мекунанд, ватандӯст муаррифӣ мекунанд, имрӯза бояд ки хомӯш набошанд, канор наистанд, дар ҳолате ки мо ватанмона аз даст додестем, порча порчаш аз даст додестем ва ҳар як тағйироти, ҳар як иваз кардани сарқонун ки мешавад, ягон таъиб ба ягон мардуми мо ба мардуми тоҷикистон фоидае надорад. ҳамаи фоидаи фақат барои як оила, барои як шахс мешавад. барои ҳамин имрӯз рӯзе нест ки мо канор бигирем, мо хомӯш бошем. даъват мекунем ҳамаи шуморо ки ба сафи мубориза пайваст бишем, то ки нафарое ки имрӯз доранд зулм мекунанд ва ватани моро хароб кардастанд ва кулаги инҳоро бояд мо аз байн бибарем. ино бояд барои ҳар як амали кардагишон ҷазошона бигиранд ва ҳамчунин барои қатл кардани бародари мо асосгузори гурӯҳи 24, асосгузори ҳаракати имрӯза бояд ба инам ҷавоб диҳанд ва иншоалло мо умед дорем. мо ҳадафҳои мо муайяна мушаххаса ки инқилоб кардан аст ва мо аз ӯ мухолифое нестем ки мора ягон давлате маҷбур карда битавонад ки мо сар як миз бо шумо бишинем, бо режими имрӯза бишинем, мо сар як масъалае бием. мо аз ӯ мухолифое нестем ки мора касе маҷбур карда битавонад ки мо ба 20%, 30%, 40%, 50% розӣ бишем. мо ҳатто ба 80-90% ам розӣ нестем. мо мехоҳем 100, яъне 100% аз дасти шумо мои ҳукумата мекашем, мегирем ва дар дасти мардум метем, то мардум худаш интихоб кунад роҳи беҳтарина барои зиндагиш, на ин ки шумо як тӯда золимо болои сари мардум ҳукмрон бошем ва бихоҳем ки сулолаи худтона болои сари ин мардум биёрем, абадӣ ҳукмронӣ кунем. иншоалло ки ин нақшҳои шумо амалӣ намешавад ва шумо сулолаи худтона ташкил карда наметонед. мо нафарое ки ҳастем муборизо, ҳамин мардум, ҳамин мактаби ҳоҷи Умар, иншоалло ин занҷири ғуломиро мешканем ва ин нақшҳои шуморо барбод метем ва шумо ҳар як нафаре ки болои сари мардум зулм овардагем, ҷои шумо зиндон аст иншоалло ва шумо барои ҳар як ҷинояти кардагитон ҷазотона мегирем.